салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ҷовид Тюб. Бес лайк аввал як шапалоқ бизан. дӯстон, видеоҳои маро 25%-ро подписчӣ конанд ва 73%-ро бошад без подписчик тамошо менамоянд. хоҳишмандем ки ба канали мо обуна шавед. раҳмат барои лайкат, барои подписатсият. дӯстон, дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр хабарҳо паҳн шуда истодааст ки гӯё ки Миран Асланбой яъне Акин Акинозу мурдааст. худи ман дӯстон дар омада дидам ва ҳайрон шудам. ва агар хуб ба суратҳо аҳамият бидиҳем, онҳо ҳамаашон фотошоп мебошад. ман танҳо ба хотири Дилшоҳ мегирам. элифро рафта аз он ҷо ман мегирам. элиф, ҳеҷ кас занамро аз ин ҷо гирифта наметавонад. гузарондани туе ки муносиби ҳарду оила аст, қарзамон аст. дар ҷое ки ман мурдам, набераи маро келин мекунӣ ҳа? дар қисми 28 мо Миронро мебинем. пас ҳамаи ин гапҳо дурӯғ буданд. чӣ тавре ки дидед, дар хона сӯхтор рӯй медиҳад ва Мирон бошад элифро наҷот медиҳад. дар қисми 29 бошад дӯстон, чӣ тавре ки ба мо маълум шуд, модари Райҳон яъне Зуҳра хонум бояд бимирад. 70% боварӣ ҳаст ки бояд модари Райҳон яъне Зуҳра хонум бояд бимирад. аммо ҳар вақте ки мухлисон пеш аз баромадани филм чӣ шудани филмро мегӯянд, коргардон кори худро иваз мекунанд. масалан, зане ки бо либосҳои сиёҳ буд, ҳама ӯро модари Мирон фикр мекард, аммо ӯ Эсма хонум баромад. шумо чӣ фикр доред дӯстон, модари Райҳон яъне Зуҳра хонум мемирад ё ин ки не?